салом алейкум бародарро. имрӯз 26 марти 2022 дар ҷамоати ҳоити ноҳияи Рашт мардумина халқ тасмим гирифтанд, ки ай обро ба ҳами чойхонаи болора маҳаллаи болои ҳоита оби нӯшокӣ бикашанд. ҳашарай инеҷа акай Рустаму акай Файздин кандайсан тарафам мардум халқ ҷошо мекананд 25 метрӣ. Айнеҷа ман меканам то пеши Минождина навам қакандам оли Минождина ноҷа кандайсаст. О меорем беҳоита бе чойхонаи болора. Неҷа Минождин кандайсаст. ноҷа да акай Зоир, акай Ҷалол, акай Хуршед, Назаршо ҳамита то кафтархонаро одамо онҷа ҳашара кандайсанд. ина Қобилҷон палвонам бирафт. Сози Қобилҷон дар пелум 3-4 каса зада буд. ина бародарро нигаҳ кунед мардума. ҳашари обкашиай оби нӯшокӣ мекашанд мардум бирмаҳак яъне даку ҳашар доранд. труба бояд хоб кунанд. қубури оби нӯшокӣ. ана он маҳалларо мебаранд. маҳаллаи болора бе чойхонаи болора об мебаранд. ай обро неҷа ҳоитай ина ҳоит ина акай Файздин қати акай Рустам кандайсан вада пиравод. ина ҳамаи халқ бародаро да ҳашари обкашӣ. хай бародаро худо нигаҳдор. ман ака бояд ҷома биканам. айнамиҷа то пеши Минождина 25 метрай бояд биканамаш. хай худо нигаҳдор.